ира бинен духтаро хушругиша я намуд румоли фасон омада. Ира бинен охи донада агар 2 дона гирен духтаро ба доставка мешава 60 сомонӣ. Мана донаш 60 сомонӣ айдата боло доставка мешава. Марҳамат ҳамқа фасона кай ки 4 кунҷая як тарафаш ҳамқа пири сангча як тарафи дигараш боша аднато небе сангай. Хулоса инами расветкош айсиёша бинем чихо фасонай. Расветкош иша ишда хушрувай. Иша ишда хушрувай. Мана барои туфа мегирен, барои хитон мегирен, бурд мекунен духтаро. То охири навора тамошо кунен. Мисол айҷа якта ай и гирен якта дига ягон хеле дигар румол гирен мешава нархаш ҳамин нархда тавре мегира. Агар ки мисол якта дига чи гирен якта дига чи ай ҳамин румоло. Хулоса мана 60 сомон донада. Вақте дита зиёд мегирем ба доставка мешава. Ира бинен охи чихо фасон расветкош. Материалаш аҷоиб хушрувай. Кашкай диден духтаро фасонакан. Мана марамат сангчош ҳамаш сангои Сваровски тоза санги гуфти гапо оригинал сангаш. Хулас интихоб кунен дарав доставкатон мекунен. Ана ин намуд бошад нигоҳ кунен. Иам кашкай духтаро материали бо аҷоиботи аҷоибота и 70 сомонай. Айдата боло доставка мешава донаш 70 сомон духтаро. Метонен якта ай у бигирен якта ай бигирен мешава доставка у 60 сомонай иш 70 сомон. Ира бинен охи чихо хушрувай ҳозима расветкоша нишонтон метиҳам. Иам румоли калони 4 кунҷая духтаро сарда беҳад фасон меиста. Ина бинен охи чихо хушру материалаш ина кашкаяй расветкош беҳтарин расветкоай нигоҳ кунен бори нав омадагай пачка дона мегирен обтови мегирен. Марамат рақамо ҳастай дар рӯи экран нависен шона бо пурашмода мефаҳмонанд. Ира бинен расветкоро охи чихо расветкош фасона иша ишда хушрувай духтаро иша ишда хушру кадомеша мегирен. Мана 70 сомон як дута зиёд доставка мешава як донаш 70 сомони духтаро. Мана марҳамат беҳтарин расветко барои шумо пешниҳод шудагай. ҳоз то охира тамошо кунен дигар моделҳоям ҳастай. боварӣ дорум ин моделҳошам шумода маъқул мешава. Ана иҷа духтаро шарфҳои 50 сомона. Иноро ман сангдороша шумода навор гирифта будам 60 сомонӣ буданд. Ина бе сангош 50 сомон духтаро. Иноям айдата боло доставка мешаванд 50 сомон. хушрувай материалаш ҳичи намешава шушта мепечунен духтаро. медонен че ҳози кушодагиша ман шумода нишон метам калони хушрӯи фасони оригиналай. марҳамат тамошо кунен интихоб кунен дарав бурда шумода доставка мекунен. ина расветкора бинен охи чиқа расветкош фасон воима бои гуфти гапо. мана материалаш ҳичи намешидагӣ диден чихе вайш хушрувай фасонаш гилош духтаро нигоҳ кунен да материалаша. бисёрҳои материала мепурсидан. марамат сангчадорш буд. ина бе сангчаш мувофиқи хоҳиши шумо духтаракои азиз. ина бе сангчашам омадагай метонен аз анами бесангошам дархост кунен. нигоҳ кунен да баршам паҳмай хичам калони хушрувай. ина шарф хушруги шарфа диден 50 сомон духтаро. марамат шарфи заказноитон омадагай метонен интихоб кунен. ана баъд румолои тигр румола фасониша як бор бинен духтаро 50 сомонай айдата боло доставка мешава духтаро. лазирай ина мехай сангчадор сангдора ки фасонай чандта узорай ҳози дигарошам нишон метам 4 кунҷаи духтаро. румоли сабукаки лазер беҳад хушру тиграки фасон аҳамиятиян иш дига хелай узоруш иш дига хелай ҳамаш ҳар хела хулос 50 сомони ина кадомеша мегирен 50 сомон айду дона боло доставка мешава. беҳад хушру успед кунен духтаракои азиз интихоб кунен. барои туҳфа мегирен барои савдо мегирен успед кунен интихоб кунен дарав бурда шумода доставка кунен. нигоҳ кунен иша ишта фасона иша ишта фасон узорош ҳамаш новинка фасони беҳад хушру духтаро. пушаймон намешен.